28 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Файзобод аз заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ, намоиши маҳсулоти кишоварзон ва ҳунари занону кадбонуҳои ноҳия дида намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо ҳосили фаровони зироаткорӣ ва нашъуннамои кишти такрорӣ дар заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ шинос шуда, ба меҳнати содиқонаи аҳли заҳмати ноҳия баҳои баланд доданд. Фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар заминҳои кишт аз меҳнати созанда ва истифодаи самараноки ҳар қитъа замини корам дар ноҳияи Файзобод шаҳодат медиҳад. Дар ноҳия ҷамъоварии ҳосили помидор, ҷувори макаи дон, қаламфури булғорӣ ва лӯбиёдонагӣ, ки самараи кишти такрорӣ аст, бо маром идома дорад. Бояд гуфт ки иқлими ноҳия барои кишт ва ба даст овардани ҳосили зиёду босифати навъҳои гуногуни помидор, картошка, қаламфури булғорӣ ва меваҷот хеле мусоид мебошад. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон заҳматкашони ноҳияро ба ҳамкории пурсамар бо олимону мутахассисони соҳа барои дарёфти тухмиҳои навъҳои серҳосил, истифодаи нуриҳо, мубориза бар зидди ҳашарот ва бемориҳо, инчунин ҷамъоварии беталафи ҳосил ҳидоят намуданд. кишоварзони ноҳияи Файзобод дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар самти таъмини амнияти озуқаворӣ, самараноку оқилона истифода бурдани ҳар қитъа замини корам сармашқи кори худ қарор дода, ҳама сола бо гирифтани ҳосили дилхоҳ ва фаровонӣ дар бозори истеъмолӣ саҳми шоиста мегузоранд. 60 сол мешавад ки ман деҳқонам, оилавӣ меҳнат кардем. Мана помидор дорем, бодиринг дорем, гулкарам дорем, ҷугорӣ дорем, капуст дорем. ҳамин навъора нисбаш мисол кишти такрорияю, нисби дигаш кишти барвақтӣ. ҳаминро кишт кардам, мана киштҳои барвақтиро бароварда ба савдо додагим, зиндагимонро бурдсодем. ана мондагиш мана наваку сар карда ҳосил додсода ба рӯзаи наздик бароварда дар савдо мемонем. ҷаноби олӣ чандбораҳо гуфтанд ки шумо имконият шавад 2 сола захиратона мисол тайёр карда бесте ки дунёро фаҳмида намеша. ҳамун суханҳоро мо дастурамали худ карда 2 сола захира дорум. тавре эътилоъ додан дар ноҳияи Файзобод зиёда аз 3941 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият дошта, кишоварзон ҳамасола бо истифодаи пурсамари ҳар қитъа замин ва тухмиҳои серҳосили зироат дар асоси маслиҳати мутахассисони соҳа маҳсулоти фаровон ба даст меоранд. Дар намоишгоҳ беҳтарин навъҳои маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла сабзавот, анвои гуногуни мева дар шакли тару хушк, маҳсулоти консервашуда, полезӣ ва ғалладонагию лӯбиёгиҳо ки дар кишти тирамоҳию баҳорӣ бо истифода аз тухмиҳои аълосифат ва риояи қоидаҳои агротехникӣ ба даст омадаанд, ба таври васеъ ба намоиш гузоштанд. ноҳияи Файзобод яке аз ноҳияҳое ба шумор меравад ки дар қатори парвариши дигар зироатҳои кишоварзӣ, парвариши оилаҳои занбури асал ва истеҳсоли асал хуб бароҳ монда шудааст ва ин ноҳия низ яке аз ноҳияҳое ба шумор меравад ки обу ҳаво ва иқлими ноҳия барои парвариши оилаҳои занбури асал ва истеҳсоли асал ниҳоят мусоид аст. дар ноҳия то соли 2006 ҳамагӣ 3000 оилаҳои занбури асал парвариш меёфт ва истеҳсоли асал аз 55 тонн зиёд набуд. айни замон бо қабули барномаҳои соҳавӣ ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва махсусан аз тарафи пешвои муаззами миллат президент ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ ёфт ва аллакай чорум барномаи соҳа роҳандозӣ мегардад. дар ноҳияи Файзобод аз 3000 оилаи занбури асал то 9100 оила расонида шуд ва истеҳсоли асал бошад, айни замон зиёда аз 90 тоннаро дар бар мегирад. корхонаи мо аз соли 2006 кор карда истода аст. истеҳсоли тухмро мо аз соли 2008 ба роҳ гузоштем. айни замон дар корхонаи мо истеҳсоли тухм дар як шабонаро 200 000 дона тухмро ташкил медиҳад. бозорҳои кишоварро ҳамин шабонарӯз мо хуб таъмин карда истодаем. дар бозорҳои дохила талабот хеле зиёд аст. барои ҳамин мо нақшаи худро дар оянда хеле чо васеъ кардем. тавре эътилоъ дода шуд ба давраи то 1 августи соли 2024 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Файзобод зиёда аз 50558 тонна ғалладонагӣ, 47486 тонна картошка, 13428 тонна сабзавот ва 32751 тонна мева
истеҳсол карда шудааст, ки дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. Дар намоишгоҳ инчунин маҳсули ҳунари занону кадбонуҳои ноҳия аз ҷумла анвои гуногуни нон, фатир, кулча, таҳмол ва хӯрокҳои миллӣ муаррифӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин ва деҳқонони ризқофар барои боз ҳам баландбардоштани иқтидори истеҳсолӣ, беҳдошти фарҳанги заминдорӣ, истифодаи заминҳои бекорхобида, ҷорӣ намудани технологияҳои пешрафта ва баландбардоштани ҳавасмандии саҳмдорон дастуру тавсияҳо доданд.